Ассалому алайкум дӯстон. 3 сол пеш мо ҳамроҳи шавҳарам ба Хуҷанд рафта будем ва дар яке аз деҳаҳои ё ин ки ноҳияҳои Хуҷанд мо меҳмон шуда будем. Деҳаи Ғуллакаандоз, агар шунавидагӣ бошед, дар он ҷо ҳамкурси шавҳарам зиндагӣ мекунад. Шабро рӯз кардем ва беҳад гӯем тартиботи ҳамун деҳа, хонаҳош ба мо писанд буд, чунки беҳад замонавӣ буд. Бовар кунед, ҳар як хона ба худаш ҳаммом дорад. Дар Душанбе ҳатто дар хонаҳое ки келин зиндагӣ мекунанд, ҳаммом нест. Ин якум мушкилӣ аст. Дуюм, расме ки доранд беҳад ба ман писанд буд. Ин рӯзи якшанбе шавад, агар келинҳоро бигзор келини 10сола бошӣ, бигзор келини 3сола бошӣ, ба хонаи модарашон равон мекунанд, чунки дар он ҷо рафта каме дам гирад. Боз аз рӯзи Душанбе то рӯзи якшанбеи оянда омада кору бори хона ва ҳамин бигем мушкилиҳои зиндагиро пеш барад. Шумо чӣ фикр доред? Расми хуб аст, дар ҳақиқат расми хуб. Ба ман ин расм писанд аст. Рӯзҳои якшанбе ягон кор намекунам. Хуштуманам механдад, мегӯяд ки ту ҳамон ҷо рафтиву ба худат ҳамин одатро гирифтӣ. Бале, барои чӣ не? Одати беҳад хуб. Як ҳафтада як бор зан агар дам гирад, боз бо ҳаваси кораш меояд. Барои ҳафтаи оянда саломат бошед. То видеои оянда.